Иними курмуш, иними гӯи саги қоқ шудагӣ. Фақат дар любой видеои ман медро як комментарий ҳаром, як дуои ранги ҳам кампиро мешина, 24 соат дуо мекуна: хонаат сӯза, фалонат сӯза. Охе, бадбахти худозада, ҳамин ову рӯи миллати тоҷика ту бори инем хеле ғайбатчиёи ҷангандозои инеми занакфело резондагин. Охе, ту кор надорӣ, ту кору бори дига надорӣ. Э, бадбахти худозада, хер равай паси кору бори зиндагӣ чав. Баъд ҳами любой видеои ман ҳами мебро, якум дуюм одам ту медрои, менависонӣ. Охи, паат раст ки маъқулу нест видеои ман, биро рав, даф шав, наку тамошо. О, паат ман ягон хеш тавори тура гирифтагӣ нестум ё ягон хеш таворта ҷавобша додагӣ нестум, ки қадар да ман чап гирифтӣ ё қасд дорӣ. Намефорад, наку тамошо, рав, гум шав. Паат шармандао ҳами бо мешинанд, мана насиҳат мекунану дуо метиҳану.